салом бинандагони азиз ки ва ҳушманди телевизиони Баҳористон, ин барномаи суҳбати рӯз аст ва тасмим гирифтем ки дар ин барнома роҷеъ ба пешгирии ҳолатҳои фавқулода хоса ғарқшавии кӯдакону наврасон ва ҷавонон суҳбат карда бошем. Бо иродат имрӯз дар студия ҳузур доранд Тоҷиддин Маҳмадов, корманди Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Мушкинисо Халифаева, корманди раёсати Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе. Хуш омадед. Ташаккур ки даъвати моро қабул кардед. Фикр мекунам ки ин мавзӯи рӯз аст ки шоиста аст ки вобаста ба ин мавзӯъ суҳбат карда бошем, чунки пас аз фасли баҳор фасли тобистон меяд ва кӯдакону наврасон ва ҷавонон мароғ зоҳир мекунанд ки дар кӯлу дарёҳо обозӣ кунанд. Мутаассифона то ба ҳанӯз андак ба қайд гирифта шуда истодааст ғарқшавии наврасон дар кӯлу дарёҳо. мехостем вобаста ба вазъи имрӯзи мавзӯи имрӯза суҳбат карда бошад ки дар кадом сатҳ қарор дорад корҳои фаҳмондадиҳӣ, пешгирӣ аз ҳолатҳои фавқулода миёни ҷомеа. ташаккури зиёд. бояд қайд намоям ки бо фарурасии фасли тобистон алалхусус байни кӯдакон ва наврасон, ҳамчунин ҷавонон, ҳолатҳои обозӣ дар кӯлу дарёҳо бештар ба қайд гирифта мешавад ки дар он мутаассифона риоя нагаридани қоидаҳои обозӣ ба қайд гирифта мешавад ки оқибат оварда мерасонад ба ҳодисаҳои нохуш. амасола аз ҷониби Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо дигар мақомотҳои дахлдор корҳои фаҳмондадиҳӣ сурат мегиранд ки ин каме ҳам бошад шумораи ҳолатҳои фавқулодаро аз он ҷумла ҳодисаҳои нохуш вобаста ба обро зарраи кам месозад. имсол низ чун солҳои қаблӣ аз ҷониби Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нақшаи чорабиниҳо оид ба пешгирӣ аз ҳодисаҳои нохуш дар мавсими обозӣ таҳия ва қабул гардид ки он дар якҷоягӣ бо сохторҳои таркибии кумита ки дар шаҳру ноҳияҳо ва вилоятҳои ҷумҳурӣ фаъолият менамоянд амалӣ карда мешавад. бояд қайд намоям ки мо корҳои фаҳмондадиҳиро аллакай аз моҳи апрел оғоз мекунем ва то охири мавсими обозӣ, яъне то моҳи октябр, ин чорабиниҳо дар аксарият иншоотҳои обӣ аз ҷумла кӯлу дарёҳо, соҳилҳо ва истироҳатгоҳҳою фароғатгоҳҳои берун аз шаҳрӣ сурат мегиранд. дуруст қайд кардед. новобаста аз оне ки айни замон фасли баҳор аст дар ҷумҳурии Тоҷикистон, бо гарм омадани фасли сол андак имрӯз мушоҳида мегардад ки ба обозӣ майл карда истодаанд ҳамин кӯдакону наврасон. имрӯз вазъ дар кадом сатҳ қарор дорад? то ба ҳанӯз ба қайд гирифта шудааст ҳолати ғарқшавӣ дар кӯлу дарёҳо дар мавсими сол ё ин ки не? аллакай ҳарорати ҳаво аз 20-25 дараҷа дар ҳудуди ҷумҳурӣ баландтар рафта истодааст. алалхусус дар ноҳияҳои ҷануби кишвар ҳолатҳои ба обозӣ машғул шудани кӯдакон наврасон ба қайд гирифта мешавад. мутаассифона дар ин давом аллакай якчанд ҳолатҳои ғарқшавӣ ба қайд гирифта шуд ки кӯдакон дар он ҷони худро аз даст доданд. новобаста аз ин корҳои фаҳмондадиҳӣ ва пешгирикунанда аз ҷониби кормандони мо дар вилояти Хатлон, дар ноҳияҳои тобеи марказ ки аллакай дар ин ноҳияҳо ҳарорати ҳаво баланд рафта истодааст ба қайд гирифта мешавад ва онҳо корҳои фаҳмондадиҳиро анҷом дода истодаанд. мутаассифона дар давоми 3 моҳи соли ҷорӣ, 3 моҳи аввали соли ҷорӣ аллакай шумораи ғарқшудагон ба қайд гирифта шудааст дар ҳудуди ҷумҳурӣ ки ин аллакай дар давоми 3 моҳаи аввали соли ҷорӣ 14 ҳолати ғарқшавӣ ба қайд гирифта шуд ки дар он 18 нафар ғарқ шуданд. аз ин 5 нафарро наҷотдиҳандагон дар махзанҳои обӣ бо ёрии чӣ шаҳрвандон ва чӣ кормандони кумита наҷот доданд. تعدادی معین و زیادی را هم نجات دادند. حالتهایی که در دوامی 3 ماه اول به قید گرفته شد هم وابسته است به آببازی کودکان و نورسان و هم وابسته است به رعایت نکردن رفتار در ساحل کل دریاها که این خیلی نگران کننده می باشد. نه تنها در این حالت ها کودکان و نورسان، حتی جوانان و شخصان سالخورده نیز با رعایت نکردن قاعده های رفتار در انشاءات های آبی می باشد.
мехостем муаллими азиз шумо роҷеъ ба корҳои фаҳмондадиҳӣ гуфта бошед ки асосан корҳои фаҳмондадиҳӣ миёни кадом қишри ҷомеа ва дар куҷо гузаронида мешавад? Марҳамат. ҳамасола дар мавсими обозии наврасону кӯдакон оғоз мегардад ва бо супориши Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе супориш дода мешавад оиди корҳои фаҳмондадиҳӣ дар соҳили каналу дарёҳо ва аз ҷониби кормандони Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ дар шаҳри Душанбе дар ҳамин мавсим корҳои фаҳмондадиҳӣ дар соҳили дарё ва кӯлҳо гузаронида мешавад, на танҳо дар рӯзҳои корӣ, балки дар рӯзҳои истироҳат низ навбатдорӣ дар соҳили кӯлу дарёҳо ба анҷом расонида мешавад аз ҷониби кормандони мо. То ҷое ки мо иттилоъ дорем, дар маркази таълимӣ низ масъулини ниҳодҳои имрӯза амалкунанда дар Ҷумҳурии Тоҷикистон бо курсҳои махсус низ фаро гирифта мешаванд. Курсҳо дар маркази таълимии методии шаҳри Душанбе дар давоми сол дар ҳама табақаҳои аҳолӣ гузаронида мешавад ва ҳар як тахассуси аҳолие ки фаро гирифта мешавад ба омӯзиш дар мавсими обозӣ ва ҳамин корҳои фаҳмондадиҳӣ фаро гирифта мешаванд. Дар он ҷо ҳам аз ҷониби муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ҳастанд, кормандони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ҳастанд ки ҷалб мешаванд, ҳам аз муассисаҳои коммуналӣ ҷалб мешаванд, баъд ба онҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида мешавад. Ҳамчунин брошюраҳо тақсим карда мешавад барои корҳои фаҳмондадиҳӣ. Ташаккур. Итминон аст ки анон нафароне ки масалан дар курсҳои такмили ихтисос ва бозомӯзӣ дар раванди пешгирии ҳолатҳои фавқулодда саҳмгузорӣ мекунанд ё ин ки меомӯзанд, дар сар задани ҳолатҳои фавқулодда аз он фаровон истифода мебаранд. дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ низ соатҳои муайяне барои фаҳмонидани кӯдакону наврасон оид ба ҳолатҳои фавқулодда соатҳои муайян ҷудо карда шудааст ки аз тарафи роҳбарони синфҳо дар давоми дарсҳои соатҳои тарбиявӣ ба онҳо оид ба ҳама ҳолатҳои фавқулодда маълумот дода мешавад. Аз ҷумла дар синфҳои 2 ва 6 чунин барномаҳо дар раванди таълим ҷорӣ карда шуданд ки онҳо аз ҳама гуна ҳолатҳои фавқулодда огоҳ карда мешаванд. аз ҷумла дар дарсҳои синфҳои 2 ва 6 ки дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ оид ба ҳолатҳои фавқулодда гузаронида мешаванд, дар мавзӯи ғарқшавӣ ва пешгирӣ аз ҳодисаҳои ғарқшавӣ ба онҳо маълумот дода мешавад. шумо аз раванди омӯзиш дар муассисаҳои таълимӣ гуфтед. рӯзи мудофиаи гражданӣ ҳамасола чуноне ки шумо зикр кардед дар муассисаҳои таълимӣ баргузор карда мешавад бо ҷалби хонандагони 2 ва 6. мо ки инъикосгар ҳастем мушоҳида намудем аз чӣ бошад ки дар раванди баргузории рӯзи мудофиаи гражданӣ масалан самти ғарқшавӣ ё ин ки пешгирӣ аз ғарқшавӣ ба мушоҳида намерасад. рӯзҳои мудофиаи гражданӣ дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ аз моҳи апрел оғоз гардида то охири моҳи май давом мекунанд ва дар яке аз муассисаҳои худи ноҳия ё ки шаҳр ҳамчун рӯзи мудофиаи граждании намунавӣ ташкил карда мешавад ки дар он ҳама роҳбарони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии худи ноҳия даъват мегарданд ва он намоиш ё ки он мавзӯъҳое ки дар ин рӯз аз ҷониби хонандагони муассиса омода карда мешавад ва нишон дода мешавад барои дар дигар муассисаҳо ҷорӣ намудани чунин рӯзҳо ҳамчун намунавӣ пешкаш карда мешавад. ва дар ин рӯзи мудофиаи гражданӣ бояд ки аз рӯи талаботҳое ки мавҷуда аст ҳама мавзӯъҳое ки вобаста ба офатҳои табиӣ, вобаста ба ҳолатҳои фавқулоддаи хусусияти техногенӣ дошта, аз ҷумла садамаҳо, садамаи нақлиёт, сӯхтор ва дигару дигаре ки бояд ки ба онҳо нишон дода шавад гузаронида мешавад. аммо на дар ҳама муассисаҳое ки ин рӯзҳо баргузор карда мешаванд масъалаи ғарқшавӣ дарҷ мегардад. бояд инро қайд намуд ки асосан ғарқшавӣ дар он ноҳияҳое ба назар мерасад ки дар он ҷо назорати кӯдакон ё ин ки иншоотҳои обӣ дар он ҷо кам ҳастанд. яъне вақте ки дар он маҳал иншоотҳои обӣ, дарё, кӯл, обанбор ё дигар иншоотҳое ки
ба ҳолатҳои ғарқшавӣ боис шуда метавонанд, дар ин муассисаҳо ҳатман бояд ки ин мавзӯъ дарҷ карда шавад. дар худи анамон дарсҳои кушоде ки вобаста ба ҳамин рӯзи мудофиаи гражданӣ дар синфҳои дуюм шашум гузаронда мешавад, ҳамин мавзӯъ ёрии аввалин ҳангоми ғарқшавӣ гузаронда мешавад дар дарсҳои кушод. худи мавзӯи ғарқшавӣ низ дар дарсҳои кушод таҳия карда мешаванд. агар ки мавзӯъ дар умум вобаста ба ғарқшавӣ ҳам набошад, дар дарсҳои кушод амалӣ карда мешаванд. мехостем акун вобаста ба раванди обозӣ намудани кӯдакону наврасон, ҷавонон, умуман калонсолон шумо гуфта бошед ки дар давоми рӯз бояд ки онҳо дар кадом соатҳо ба обозӣ машғул шаванд, умуман кадом инсон метавонад ки ба обозӣ машғул шавад, дар гармои нисфирӯзӣ, дар ҳавои тафсон иҷозат аст обозӣ кардан? Мехостем вобаста ба ин равшани андозед шумо. пеш аз он ки шахс ба обозӣ равад, аз ташхиси духтур бояд гузарад, ба саломатии худро муайян кунад. баъд обозӣ кардан дар ҳавои бояд аз 20 то 23 дараҷа гарм бошад, ҳарорати об бошад аз 17 то 18 дараҷа бояд гарм бошад ки обозӣ кардан имконият дорад. вақти обозӣ бошад аз соати 8 субҳ то соати 9, баъдан аз соати 17 то 19 хеле мусоид мебошад. дар дигар ҳолатҳо мумкин аст ки зараровар бошад. гумон мекунам ки падару модарони азизи мо дар ин самт бо фарзандонашон кор мекунанд, ба инобат мегиранд ва ба обозии дуруст машғул мешаванд ва дар самти пешгирӣ аз ҳолатҳои фавқулода хоса ғарқшавӣ саҳмгузорӣ мекунанд. дар ҳоли ҳозир дар самти ҳолатҳои фавқулода асосан шуморо худи ҳамин обозӣ намудану ғарқ шудан ба ташвиш овардааст. ҳар як фасли сол барои худ ҳолатҳои фавқулодаи хоси худро дорад. фарз кардем дар зимистон агар бештар тармафароӣ моро ба ташвиш орад, дар баҳор омадани селу баланд шудани сатҳи оби дарёҳо ва дар тобистон ин ғарқшавӣ ва офтобхӯрӣ. дар фасли тобистон ғайр аз ғарқшавӣ инчунин ҳолатҳои ногувори зиёде ба чашм мерасанд. аз ҷумла ба сайру сайёҳат баромадани кӯдакон ки метавонад мушкилиҳои зиёдро ба бор орад. ин роҳгум задани онҳо дар як пайраҳа ё ки дар ягон кӯҳистоне ки ва ё ба сайр мебароянд ва ё аз таъсири ҳашаротҳо ва гиёҳҳои заҳролуде ки дар табиати мо онҳо низ каме бошад ҳам вуҷуд доранд, ба кӯдакон моро ба ташвиш меорад. барои ин бояд ки ҳар нафаре ки ба сайру сайёҳат меравад бояд ки ҳатман донад ки ба куҷо меравад, кадом шароит аст ва ҳамроҳи худ як нафари калонсоле бошад ки онҳоро роҳнамоӣ кунад. баъзе ҳолатҳое мешаванд ки кӯдакон бе назорат ҳамроҳи 2-3 нафар рафиқони худ ба кӯҳистон мебароянд ва роҳгӯ мезананд ва муддати 2-3 шабонарӯз падару модарон ва наздикони худро дар ташвиш меандозанд ва маҷбур мешаванд ки аз наҷотдиҳандагони мо кӯмак бипурсанд. ва дар ин ҳолат ҳатман бояд ки он нафароне ки ба куҷое сафар мекунанд ё ба сайёҳат мебароянд, ҳатман бояд он хатсайри худро ба дигарон пешакӣ гӯянд ки ба кадом тараф мераванд ва бо кадом мақсад. мехостем акнун шумо вобаста ба саҳму нақши наҷотдиҳандагон дар ин давра суҳбат кунед. шумо аз чӣ гила доред? шумо наҷотдиҳандагонро масалан дертар хабар мекунанд шаҳрвандон ё ки инҳо дертар рафта мерасанд? умуман вазъи кори инҳо дар кадом сатҳ аст имрӯз? дар ҳақиқат дуруст қайд намудед. вақте ки ба нуқтаи навбатдории кумита хабар мерасад оиди ин ё он ҳолате ки ба вуқӯъ омадааст ва фавран аз нуқтаи идоракунӣ ба маркази наҷотдиҳӣ супориш дода мешавад ки ба ҷои ҳодиса ҳозир шаванд. мутаассифона дар баъзе ҳолатҳо ҳолати танбашавии нақлиётҳо дар кӯчаҳои шаҳри Душанбе ба чашм мерасад ки ин барои сари вақт ҳозир шудани наҷотдиҳандагон ба ҷои ҳодиса халал эҷод мекунад. аз тамоми шаҳрвандон хоҳиш менамоем ки ҳангоми вохӯрдан бо чунин ҳолатҳо ҳатман бояд кӯмаки худро ба наҷотдиҳандагон расонанд, то ки онҳо ҳарчи бештар ва ҳарчи зудтар ба ҷои ҳодиса
ҳозир шаванд ва кӯмаки худро ба он нафароне ки эҳтиёҷ доранд барои наҷот расонида тавонанд. ҳамчунин наҷотдиҳандагон вақте ки ба ҷои ҳодиса ҳозир мешаванд, дар баъзе мавридҳо хабари ё ки маълумоти пурра надоранд ки чӣ ҳодиса рӯй додааст. чунки вақте ки маълумот дар аввали расидани хабар пурра ба наҷотдиҳанда расонида мешавад, аллакай вай то ба ҷои ҳодиса рафта расидан медонад ки чӣ корро бояд дар навбати аввал иҷро намояд. яъне вай ҳодисаи табиӣ аст ё ки сӯхтор аст ё ки ғарқшавӣ аст ё ки садамаи нақлиёт аст. дар он муҳлате ки то ба ҷои ҳодиса мерасанд, аллакай вай худашро тайёр мекунад барои ба кӯмак расонидан ба он нафароне ки зарар дидаанд. яъне агар ки дар аввали гирифтани маълумот онҳо огоҳ бошанд ки ҳолати ғарқшавӣ аст, вай аллакай медонад ки дар ҳангоми ба ҷои ҳодиса расидан аллакай он таҷҳизотҳое ки барои наҷот додани ғарқшуда лозим аст омода созад ва тезтар, яъне дар як муҳлати кӯтоҳтар амали худро ба анҷом расонад. ё ин ки ҳолати садамаи нақлиёт аст, он таҷҳизоте ки барои буридани қисмҳои мустаҳками техника ё ки барои кушодани дар ё ки барои аз сӯхтор наҷот додани он нафаре ки ба ин ҳодиса дучор шудааст, аллакай омодагии худро мебинад. мушоҳида мекунем ки айни замон бо таҷҳизотҳои замонавии муосир наҷотдиҳандагони кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъмин ҳастанд. таи солҳои охир иқтидори техникию таҷҳизоти кумитаи ҳолатҳои фавқулодда хело пешрафта аст ва бо он таҷҳизотҳое ки имрӯз барои наҷот додани одамон, барои бартараф намудани ҳолатҳои фавқулодда зарур аст, пурра таъмин ҳастанд ва ин таҷҳизотҳо ба талаботҳои имрӯзаи ҷаҳонӣ ҷавобгӯ мебошанд. чӣ дар самти ғарқшавӣ ё ки наҷот додани ғарқшудагон, чӣ дар самти пешгирии ҳодисаҳои нохуш аз ҷумла садамаҳои саноатӣ, садамаҳои нақлиёт ва дигару дигару дигар. мо имрӯз ғайр аз таҷҳизот барои таҷҳизотро кор фармудан бояд ки мутахассис дошта бошем. хушбахтона мутахассисони мо дар давраҳои омӯзишӣ чӣ дохилӣ ва чӣ хориҷи кишвар таҷриба гирифтаанд ва метавонанд ки аз уҳдаи идораи ин таҷҳизотҳое ки имрӯз мо дорем ба пуррагӣ баромада тавонанд. мисоли равшане ки барои аксарияти аҳолии кишвар маълум аст, ин иштироки наҷотдиҳандагони мо дар бартарафсозии ҳодисаи заминҷунбие ки дар давлати Туркия ба амал омада буд. ин гувоҳ аз он медиҳад ки наҷотдиҳандагони мо омода ҳастанд ки ба талаботҳои ҳозираи ҷаҳонӣ ҷавобгӯ бошанд ва вазифаҳои худро бо сари баланд иҷро намоянд. мо низ итминон дорем ва бовар дорем, мушоҳида мекунем ки наҷотдиҳандагони кумитаи ҳолатҳои фавқулодда имрӯз дар самти интихоб кардаашон зиракӣ ву ҳушёрӣ далерӣ нишон медиҳанд ва аксари мардум аз коришон қаноатманд ҳастанд. акнун мехостем вобаста ба кулу дарёҳо ва мавзеъҳое ки дар он ҷойҳо масалан обозӣ кардан ман аст, насби шиёр овезаҳо ва корҳои фаҳмондадӣ дар ин мавзеъҳо шумо гуфта бошед ки кормандони шумо дар шаҳр ноҳия дар марказ то кадом андоза фаъол ҳастанд? аз тарафи кормандони кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо корҳои фаҳмондадӣ гузаронида мешаванд дар байни аҳолӣ, дар байни наврасону кӯдакон ва ҳамчунин насби лавҳаҳои огоҳкунанда дар он ҷойҳое ки обозӣ манъ аст ё ки дар он ҷойҳое ки хавфи ғарқшавӣ мавҷуд аст гузошта шуда истодаанд. ҳамасола ин корҳо бо дастгирии шарикони рушд ба анҷом расонида мешавад ва ҳамчунин китобчаҳо ва буклетҳо чоп карда шуда ба аҳолӣ расонида мешавад. тариқи автомашинаҳои махсусе ки дар дастаҳои наҷотдиҳӣ ва дар худи кумита мавҷуд аст, корҳои фаҳмондадиҳӣ дар байни ҷомеа аз ҷумла дар он ҷойҳое ки ҷамъи аҳолӣ бештар ба чашм мерасад, дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, дар истгоҳҳои нақлиётҳои шаҳрӣ ва дар назди бозору мағозаҳо, марказҳои савдо низ
чунин чорабиниҳо ташкил ва гузаронида мешавад. ҳамчунин чун таҷрибаҳои қаблӣ дар байни он нафароне ки ба истеҳсолот машғул нестанд, дар байни онҳо низ корҳои фаҳмондадии оиди таҳти назорати доимӣ гирифтани кӯдакону наврасони худ гузаронида мешавад ки ин каме бошад барои пешгирӣ ва кам намудани шумораи ҳолатҳои ғарқшавӣ кӯмак хоҳад расонд. пас аз як моҳ таътили тобистонаи хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ фаро мерасад. аз падару модарон ва волидайн хоҳиш ба амал меорем ки кӯдакони худро ба беҳудагардию вақти худро дар кӯча сарф кардан нагузоранд ва хуб мешуд ки онҳоро ба маҳфилҳои гуногуне ки дар муассисаҳои берун аз мактабӣ инчунин дар дохили мактаб ҷорӣ карда мешаванд ҷалб намоянд, чунки онҳо метавонанд ба ҳар гуна шуғлҳои ғайримақсаднок шуғл варзанд ва боиси ин ё он ҳолати ногувор гарданд. ва бештар хуб мешуд ки ба маҳфилҳои сайру саёҳат, ба маҳфилҳои китобхонӣ ва дигар маҳфилҳое ки ман фикр мекунам ягон душворие нест барои онҳо ҳамроҳ шудан ё дохил шудан ва ба он машғул шудан. дар тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар чунин машғулиятҳо, чунин маҳфилҳо аллакай роҳандозӣ карда шуда истодаанд. метавонанд ки ба онҳо дохил шуда вақти худро дар он ҷо сарф намоянд ва ба як шуғле ки барои ояндаи онҳо манфиат меорад машғул бошанд. беҳтар мешавад ки ҳамин шаҳрвандон ҳар як волидайн ба фарзандони худ оиди қоидаҳои дурусти обозӣ накардан дар ҷойҳои номуайян иҷозат надиҳанд. беҳтар мешавад ё агар ки ягон бетараф набудани ҷомеа нисбати ғарқшавии шаҳрвандон бетараф набошанд ҷомеа дар ҳамин масъалаҳо беҳтар мешуд. ташаккур. воқеан ҳам дуруст қайд кардед ки бояд ки дар ин кор ҷомеа бетараф набошад, падару модар бетараф набошад, чунки то ҳанӯз фасли тобистон дар ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай тибқи маълумотҳо 18 нафар ғарқ шудааст мутаассифона ва чандин нафарони зиёди дигар аз ғарқшавӣ гурӯҳи наҷотдиҳандагони кумитаи ҳолатҳои фавқулода онҳоро эмин доштанд. пас ҳамин хотир бояд падару модарони мо масъулиятшинос бошанд, аҳамият диҳанд пеш аз ҳама ба фарзандонашон. дар ин баробар худи ҷавонону наврасон бояд ки ҳушёр бошанд, зирак бошанд ва дар ҷойҳои муайяншуда ба обозӣ раванд, обозӣ кунанд, ба обозӣ машғул шаванд ва ҳаёти худро дар хатар намонанд. ва бинандагони азиз, бо мо буданд имрӯз дар барнома Тоҷиддин Маҳмадов, корманди кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Мушкинисо Халифаева, корманди раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе. ташаккур ки омадед ба барномаи суҳбати рӯз ва андешаҳоятонро мавриди мавзӯи рӯз инам пешгирӣ ва ғарқшавӣ аз обозӣ дар куллу дарёҳо аз ҷониби кӯдакону наврасон ва шахсони калонсол ибрози назар кардед. гумон мекунам ки аз суҳбати шумо волидони азизи мо, падару модарон, кӯдакону наврасон ва ҷавонон баҳрае бардоштанд ва дар самти пешгирӣ аз ғарқшавӣ ин суҳбати шумо фикр мекунам то ҷое ба ҷомеаи имрӯзи Тоҷикистон кӯмак мерасонад. бинандагони азиз, расидем ба анҷоми барномаи суҳбати рӯз. умедвор ҳастам ки аз суҳбати имрӯза баҳрае бардоштед, ба худ маълумотҳои заруриро гирифтед, дар самти пешгирии ҳолатҳои фавқулода камари ҳиммат мебандед, худ ва наздиконатонро эҳтиёту эҳтиром намоед. хайр, саломат бошед.